ширкати дорувори софсавдо бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷа муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. бародарони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо як мавзӯи муҳиме. хоҳиш мекунем ки бо диққат то охири навора тамошо кунем. яъне ки муовини вазири дохилии Федератсияи Россия аз депорти 247 000 шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон сухан гуфт ва муҳлат дод то 15 июна. мо айни ҳол як бор нусхаша мехонем, бо суҳбати худмона идома медиҳем. ва ногуфта намона ки ихроҷ кардан, яъне депортатсия кардан танҳо барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шудагӣ нестай. вазорати умурии дохилии Русия аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил хост бо шаҳрвандонашон ки дар қаламрави Русия ғайриқонунӣ қарор доранд, корҳои фаҳмондадиҳӣ баранд, то ки кор ба ҷавобгарию ихроҷ маҷбурашон накунад. ва инчунин қайд кард: бисёре аз шаҳрвандони шумо феълан дар қаламрави кишварамон ғайриқонунӣ қарор доранд ва кору фаъолият мекунанд. агар мо бо шумо ин теъдодро то 15 июн бартараф насозем, ҳамон тавре ки дар фармони президент пешбинӣ шудааст, ин шаҳрвандон метавонанд ба ҷавобгарӣ кашида шаванду кор то ихроҷу бастани марзҳо кашад. бисёр мехоҳем шумо дар кишварҳои худ тариқи расонаҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронед, изҳор дошт ӯ. ба ҳисоботи вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия, айни ҳол дар Россия ҳудуди 247 000 шаҳрвандои Тоҷикистон ғайриқонунӣ қарор доранд ва кору фаъолият мекунанд. яъне бародарони азиз, ҳар шахсиятҳое ки дар дохили Россия қарор дорен ва кору фаъолият мекунен, вазорати умурии дохилии Россия ба ҳама таъкид кард ва хотиррасон кард. умуман ба шаҳрвандои тоҷик, шаҳрвандои қирғиз, узбек, озарбойҷон ба ҳамашон гуфт ки ҳар касе ки ғайриқонунӣ дар Федератсияи Россия қарор дорад, агар ки ба корҳои фаҳмондадиҳӣ аҳамият надиҳаду то 15 июн ҳуҷҷатгузориҳои худшона дуруст накунанд, мумкин ҳастае ки ба ҷавобгарӣ кашида шаванд ё ки аз қаламраи Федератсияи Россия депортатсия карда шаванд. дар назар доранд патент кардана. бисёре аз нафарҳо дар ҳамин комментарияҳоро ҳам менависонданд. вақтҳое буд ки ман мехондам, ман дар мавзӯи патент суҳбат мекардам, мегуфтанд мо чанд моҳ шид ё ки чанд сол шид бе патент кору фаъолият мекунем. инами гуна шахсиятҳо бояд то 15 июна ҳар ҳуҷҷатгузорие ки вобастагӣ дорад ба мигрантҳо, ба муҳоҷиро, бояд ҳамаша дуруст тахт кунанд. агар ки накардан, аз Федератсияи Россия депортатсияшон мекунанд. ва инчунин таъкид карда гуфтагӣ ҳастанд ки агар ба фаҳмондадиҳиҳо гӯш ки накардан, имкон ҳаст ки то ҳатто марзҳоро аз нав бигиранд, баста кунанд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ба фоидаи худтон бигирен патент кунен, мақсад корубортона қонунӣ кунен ва айпай кортон бошен. бародарон, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. ибрат Умаров нависай: ассалому алайкум ака. одаме ки ду фарзанд дошта бошад, не ки ЗАГС надошта бошад, ду фарзанд номи падараш да бошад, хизмат мебаранд ё ки не? раҳмат барои ҷавоб. намебаранд, аз хизмати ҳарбӣ озод мебошад. хаём ҳасанов нависай: акай Сорбон, ма хаём ҳасанов аз Тоҷикистон билет гирифтам Кулоб, Екатеринбург, 10900 сомон, 100% бе ягон шубҳа омада гузаштем, не ки уральский компания қатӣ. инай бародар, мо қайд кардай сухане ки мо хоҳиш кардем, дар видео гуфтем ҳар касе ки через Кулоб ё ки Қурған ё Хуҷанд ба Россия чӣ гуна рафт, чӣ қадар маблағ да билет харидорӣ кард, дар комментария бинависен. ва инай бародар, мо қайд кардай ки 10900 сомон да билет харидай, бе ягон монеагӣ вориди Федератсияи Россия шидай. ай Кулоб,
назимов нависай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ака ҳами раҳо чӣ шидан, ягон хабар боша, мо жда дорем, илтимос. Агар оиди кушодашавиш бугӯй, аллакай 1 моҳ мешава ки кушода шидаги аз 1 апрел шурӯъ карда барқарор шудаги ҳастанд. бародарони азиз, узри зиёд бо баъзе сабабҳо мавзӯъро идома дода наметонем. Комментарияҳоро дар видеои оянда насиб боша мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Худоҳофиз то барномаҳои оянда.